салом дӯстон, айни замон дар гардиши жилмассив қарор дорем, ноҳияи Шоҳмансур. Аз ин тараф сеюм база гардиши фурудгоҳ ва роҳ ба сӯи Садбарг, аз ин тараф ҳафтум ва нӯҳум километр. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, сеюм кӯчаи Каратегинский. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони гиромӣ ва ба ман ҳамин кӯча меравем. Дӯстони азиз, то хонаак 4 раҳ аст. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо мактаб аст, дар ин ҷо масҷид ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 6 сотиқ замин ва дар умум 7 дар хона мебошад. ошхона дорад, кладовка, ҳоҷатхона ва ҳамом ҳам дар дохили бино, ҳам дар дуюм бино. бо хишти пухта бароштагианд дӯстони азиз, монтажи барқ ҳамаш кардагӣ бениҳоят бо сифат бардоштагианд. дар сохтмони ҳамин ҳавлӣ, дар худи ҳамаи ҳамин ҳавлӣ, дар соҳиби хона зиёда аз $100,000 гардидагиаст дӯстони азиз, яъне 1,100,000 сомонӣ. лекин ҳозир аз сабабе ки срочна пул лозим аст, мефурӯшам ба нархи $880,000 сомонӣ, $80,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавем дӯстони гиромӣ. дар наздикии ҳавлӣ ҳам мактаб аст ва ҳам масҷид. марҳамат. чӣ хеле ки мебинед, яке аз хубиҳои ин ҳавлӣ дар он мебошад ки заминаш ба пуррагӣ ҳамвор асту 4 кунҷа мебошад. чӣ хеле ки гуфтем, хона ба пуррагӣ падъабои таъмир кардагӣ аст дӯстони азиз, монтажи барқ ҳам кардагианд. дар ин ҷо даромадгоҳ, ошхона, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ин бошад ҳоҷатхонаву ҳамом ва ин зинапоя барои баромадан ба дуюм ошёна. ошхона. чӣ хеле гуфтем, бино бо ғишти пухта сохта шудааст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона бошад ва аз берунам дари даромад дорад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, сеюм ҳуҷра. ин бошад ҳоҷатхонаву ҳамом. дар дуюм ошёна дӯстони азиз, чорум, панҷум, шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. панҷум ҳуҷра, шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо бошад давоми роҳрав дӯстони азиз. хоб ва ин бошад балкон. бениҳоят як ҳавлии хуб мебошад. ин кладовка мебошад дӯстони гиромӣ ва чизере ки дар кладовка мебинед, ҳамаш меистад дӯстони азиз барои идома додани таъмири шумо. бениҳоят чизи хуб аст, аз тарафи соҳиби хона барои харидор тӯҳфа карда мешавад. боз ҳам хайдигар дар такхонаам ҳаст, ҳолоам нишон медиҳем. ҳоҷатхона. ин бошад ҳамом дӯстони азиз ва дар ҳамом манам хеле боз ҷо ҳаст, метавонед дар ин ҷо саунаам кунед. ва ин охирон, яъне ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ, боз як меҳмонхонаи дигар.
ин тахтхона дӯстони гиромӣ ба чӣ хеле гуфтем ҳамаи чизҳо меистад аз тарафи соҳиби хона туҳфа карда мешавад барои идомаи таъмир. бочкаҳои обам меистад дӯстони азиз. хеле ки мебинед дар қафҳои бино боз як 2 метри дигар ҷои холӣ ҳаст. нархи ҳавлиро боз такрор мекунем. 880 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷей занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.